бахтиёр раҳимов ҳаҷвинигори шинохтаи тоҷик бо тахаллуси ғарибшо маъруфу машҳур аст аз надоштани манзили истиқоматӣ шикоят кардааст. рӯзи гузашта бо иштироки бахтиёр раҳимов дар ютуб-канали Орзу Исоев наворе нашр гардид ки дар он ин ҳаҷвинигори шинохта аз хонанда надоштанаш шиква намудааст. сабр чизи хуб аст, аммо ман 30 сол сабр карда худ ба худ мегуфтам ки аз ман дида одамони ниёзмандтар ҳастанд, аммо сабрам самар надод. ниҳоят ба қароре омадам ки ба шумо муроҷиат намоям. муроҷиати ман ба нафароне аст ки дасти хайр доранду шароиташон хуб аст. мехоҳам барои ҳалли мушкилоти худам ки 30 сол боз аз беманзилӣ азият мекашам муроҷиат намоям. ман аз соли 1993 асри гузашта сокини шаҳри Душанбе ҳастам ва дар шиносномаам низ сабт шудааст ки дар ноҳияи Сино, кӯчаи Маяковский, яъне маҳаллии 33-юми пойтахт, дар хобгоҳи вазорати фарҳанг ба қайд гирифта шудаам. филармонии давлатии Тоҷикистон ба номи Акашариф Ҷураев ба кормандонаш дар хобгоҳ ҷой медод ва ман низ дар он хобгоҳ зиндагӣ мекардам, вале солҳои ҷанги шаҳрвандӣ бо зурӣ, яъне бо қувваи яроқ маро аз он хобгоҳ берун карданд. пас аз чанд сол вақте ҷумҳуриямон ором гашт, дубора ба хобгоҳ баргаштам, аммо дар хонае ки барои ман ҷудо шуда буд аллакай 10-12 нафар зиндагӣ мекарданд ва ман аз баҳраш гузашта иҷоранишин шудам. ҳамин тавр 30 сол шуд ки ман дар бадари иҷораҳо мегардам, мегӯяд ҳаҷвинигори шинохта. дар охири навор бахтиёр раҳимов аз соҳибкорони хайрхоҳи тоҷик исмоили муҳаммадзоир, раҳими ғармӣ ва маҳмудҷон муродов муроҷиат намуда хоҳиш кардааст ки агар имкон дошта бошанд дар ҳалли мушкили манзил ба ӯ ёрӣ расонанд. пас аз чанд соати нашри ин навор худи ғарибшо баромад карда хабар дод ки яке аз фарзандони бонангу номуси ватан раҳими ғармӣ мушкили 30-солаи ӯро ҳал карда барои харидани хона $60,000 додааст. ин мушкилоти 30-солаи ман рафт ба дуриҳои дур рафт бо шарофату дастгирӣ ва шафоати як фарзанди миллати тоҷик раҳим бо тахаллуси раҳими ғармӣ. ҳуҷҷатгузории манзил ба қавли худи бахтиёр раҳимов чанд рӯз тӯл мекашад ва ин ҳаҷвинигори маъруф ваъда дод ки навори видеоеро аз маросими супоридани калиди хона манзури мухлисонаш месозад.